рустамбеки 4 сола ки рӯзи 21 март дар шаҳри сарафшан даруни деги суманак афтода буд дар бемористони ин ноҳия шаби гузашта ҷон додааст. Анварҷон Орифов, мудири шӯъбаи ҷарроҳии кӯдакони ин бемористон, дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, Рустамбек бо бадани сӯхта дар ҳолати хеле вазнин 6 шабона рӯз зери нафаси сонъӣ қарор дошт ва дигар ба ҳаёташ барнагашт. мо ҳар чиз аз дастамон омад барои наҷоти ӯ кардем, аммо роҳи нафасашам сӯхтагӣ буд ва ба худ наомада фавтид, афзуд ӯ. Ба қавли ӯ 75% бадани Рустамбек сару рӯ, дасту по ва роҳҳои нафасаш сӯхта буд. Ба гуфтаи сокинони огаҳ аз ин ҳодиса, Рустамбекро шаби 21 ба 22 март падару модараш ба ҳавлии яке аз пайвандони хонавода ба маъракаи суманак пазӣ мебаранд. Дар он ҷо Рустамбек ба назди падараш, ки он сӯи деги суманак буд, давида ба деги сӯзон афтодааст. Як сокини ин маҳал, ки нахост аз он ном бурда шавад, гуфт, кӯдаки хурдсол эҳтимол аз шӯру ҳаяҷон ё аз буғи суманак пешорӯи худ деги суманакро надида ба он афтид. Деги суманакро одатан барои осон шудани кафгирзанӣ дар оташдонҳои оҳанин мегузоранд, вале баъзан вақт тебқи суннати қадимӣ замин канда оташдон месозанд. Рустамбекро падараш Манон Қодиров аз деги ҷӯшони суманак бардошта дастонаш сӯхтааст, вале табибон ҷароҳати ӯро ба ҳаёташ бехавф номиданд.